оё закоти фитр бояд дар ҷои истиқомат пардохт карда шавад ва ё мешавад барои ниёзҳои мардуме ки сокинони дигар шаҳр ҳастанд интиқол дода шавад? агар дар бораи пардохти закоти фитр сухан ронем, он бояд дар ҷои истиқомат пардохта шавад. агар шумо дар ҷои муайяне зиндагӣ кунед, пас он бояд ба ниёзҳои мардуми ин минтақа пардохт карда шавад. ҳатто агар шумо дар сафар бошед ва дар арафаи ид ба кишвари дигар биёед, пас закоти фитр бояд дар ана ҳамон кишвар пардохт карда шавад. ҳарчанд бархе аз уламо бар ин назаранд ки агар дар маҳаллаи шумо ҳама сарватманд бошанд ва ҳеҷ кас муҳтоҷ набошад, пас шумо метавонед маблағҳои ҷамъшударо ба кишварҳое фиристед ки мардумашон фақир ҳастанд. аммо қавли дуруст он аст ки закоти фитр бояд дар ҷои истиқомат дода шавад. ҳама якҷо ҷамъ шуда ин ҳодисаи фараҳбахшро ҷашн гиред.